Фарзона ҳастам ба шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясея яробун, Фарзона Мида. На танҳо маро инчунин дини маро ҳурмат мекунанд. Вақте меҳмонӣ равам, барои ман махсусан бо гӯшти гов ё мурғ хӯрок мекунанд. Медонанд ки оилаи мо мусулмон аст. айни ҳол дар Корея соли навро ҷашн гирифта истоданд. Соли нав гузашту, лекин корейцо нав ҷашн мегиранд, яъне 1 феврал. Барои чӣ? Ин оилаи корейцо бароям шахси наздик шуданд. 체크도 건강하게 공부 열심히 하고 엄마 말 잘 듣고 알았지? ҳар вақте кӯдакон биёянд беҳад хурсанд мешаванд, бозӣ мекунанд, суҳбат мекунанд, ҳолашон хуш мешавад. хеле ки фарзанди худро фикр мекунанд, ана ҳамин хел ба ин зан бошад барои мо ки мешавад ки ба хонаи ӯ меравем. Инро низ дар рафти барнома муфассалтар мефаҳмонам. То охири барнома бо мо бошед. Рафтем. пеш аз оғоз кардани барномаи имрӯза, канали як зани мушфиқ, ҳамсари меҳрубон, модари ғамхор, умуман модари бузург ки тарбияи 7 фарзандро бардошт дорад. каналашонро баҳратон шинос мекунам. ин модари мушфиқ дӯсти мо аст. инсони ботамкину хушсалиқа аст. чӣ гунае ки медонед, тарбияи фарзанд на бардоши ҳама аст ва кори саҳл нест. ин модари бузург 1-2 фарзандне дар тарбияи 7 фарзанди нозанин аст. 3 духтар ва 4 писар. 1 духтару 1 писарашон айни ҳол мактабхон ҳастанд. 4 фарзанди дигарашон садик мераванд ва писарчаи хурдсолашон бо модараш рӯзи дароз дар хона аст. барзами тарбияи фарзандону хизмати шавҳар инчунин дар YouTube барои шумо дӯстону подписчикон наворҳои ҷолибу диданӣ тайёр мекунанд. наворҳояшон пухтупазҳои лазиз аст ки онро духтар ба нози оча тайёр мекунад бо модараш. инчунин видеоҳои оилавӣ, тарбияи фарзандон, умуман видеоҳои мотиватсионӣ доранд. кафолат медиҳам ки бароятон ғизои маънавӣ мегиред. бо забони ширину шеваи тоҷикӣ видеоҳояшон барои ҳар яки шумо мотиватсия медиҳанд. силкаи каналашонро дар якум комментария закрепит мекунам. ҳатман даромада саломи гарми маро расонед. Салом, Фарзона ҳастам ба шумо дар YouTube канали Lifestyle in Korea. Аньясея яробун, Фарзона Мида. хушомадед ба канали оилавии мо, яъне оилаи тоҷик дар Корея. имрӯз дар Корея соли нав аст ва айни ҳол бошад мо аҳли оила ба хонаи як оилаи кореягӣ барои табрикоти соли нав меравем. бароятон аҷиб аст ки барои чӣ соли нав, яъне гузашт 31 январ буду, имрӯз бошад 1 феврал. дар Корея чӣ гуна соли нав аст? бароятон аҷиб аст. то охири навор моро ҳамроҳ бошед, ҳамаашро мефаҳмонам. ва айни ҳол мо тӯҳфаи соли навӣ гирифта ба табрикоти ин оилаи кореягӣ меравем. ва ин зан бошад барои мо ки мешавад ки ба хонаи ӯ меравем. инро низ дар рафти барнома муфассалтар мефаҳмонам. то охири барнома бо мо бошед. рафтем. айни ҳол дар Корея соли навро ҷашн гирифта истоданд. соли нав гузашту, лекин корейцо нав ҷашн мегиранд, яъне 1 феврал. барои чӣ? солнав соли нави миллии кореягиҳо аст ва он аз рӯи тақвими қамарӣ ҷашн гирифта мешавад ва маъмулан ин сана аз охири моҳи январ то нимаи моҳи феврал рост меояд. дар ин рӯзи соли нав муассисаҳо, донишгоҳҳо, мактабу садикҳо, корхонаҳо кор намекунанд. ҳама дар ин рӯзи соли нав истироҳат мекунанд. соли нав 3 рӯз давом мекунад. асосан ин соли нави миллияшон аст. чӣ гунае ки мо наврӯзиро ҷашн мегирем, соли нави мелодӣ гуфта, ва кореягиҳо бошанд, онҳо низ соли навашонро дар ана ҳамин рӯз ҷашн мегиранд. аз рӯи фарҳангу эҳтиром дар ин рӯзи соли нав ҳама тӯҳфаҳои соли навӣ мегиранд. тӯҳфаҳои соли навияшон ана ҳамин чизҳо ҳастанд: растаниҳои табобатӣ, меваҳо, равған, умуман зиёд ҳастанд. инчунин маблағ гирифта ба зодгоҳашон, ба хонаҳои падару модарашон мераванд. агар падару модарашон дар қайди ҳаёт набошанд, ба сари манзилашон рафта онҷо ҷашн мегиранд. аз сабаби банд шудани роҳ онҳо 1 моҳ пеш чиптаҳои автобусу самолётро мегиранд. роҳҳои хеле маҳдуд мегарданд. аз рӯи эҳтиром ва фарҳангашон либоси миллияшон, яъне ҳампокро мепӯшанд ва назди падару модарашон сари таъзим фуруд меоранд. баъди таъзим кардан калони хона себетон мегӯянд.
яъне тӯҳфа медиҳанд. ин тӯҳфа бошад пул аст. дар ин рӯз кӯдакон низ пул кор мекунанд. инчунин ин идест ки мардуми Корея дар ин рӯз бештару бештар гузаштагонашонро ёд мекунанд. субҳ барвақт хеста аҳли оила ҷамъ шуда сари миз нишаста якҷо хӯрок хӯрда ва ёди гузаштагонашон мекунанд. дар столи калон хӯрокҳою меваҷотҳо яъне дастурхони пурнозу неъмат тайёр мекунанд. дар назди мизи ородода маъбадҳояшонро мегузоранд. дар маъбадҳо номҳои наздикони гузаштагонашонро менависанд ва назди он якҷо аҳли оила таъзим карда ёди гузаштагон мекунанд. дар ин рӯз аз токи он аз биринҷ тайёр мешавад ҳар гуна шириниҳо мекунанд. инчунин токук тайёр мекунанд ки ин токук низ аз ток тайёр мешавад, вале бо ин хӯрок мепазанд. инчунин бозиҳои миллии худро низ доранд. аз тарафи корхона ба коргарон дар ин рӯзи соли нав тӯҳфа медиҳанд ки тӯҳфаҳояшон ҳар гуна мебошанд. баъзе корхонаҳо маблағ медиҳанд. корхонаи мо бошад ба ман ана ҳамин гуна растанӣ доданд ки хеле табобатӣ мебошад. вале корхонаи шавҳарам бошанд ба шавҳарам $50 тӯҳфа доданд. ин буд маълумот оиди идашон. 안녕하세요 이모. 아저씨는 어디 갔어? 안 왔어요. 왜? 오늘은 일이 생겨서. 아저씨 안 오셨어? 안녕하세요. 아우 애들 많이 컸다. 네. 전화 칠곡 이모. 안녕하세요. 아저씨 또 일 있어? 일이 있어서 그래서 갔어요 이모. 아이고 안 그럼 밥 잠시 먹고 올게. 그래서 내가 가자고 했는데 이모 갔어요. 맨날 혼자 와. 아이고. 괜찮아요. 아이고 어디서 왔어? 이제. 살롱남에 이거는 이모. 아이고 그냥 빈정 오지. 아니요 괜찮아요. 안녕하세요. 이리 앉아. 네 그 살롱 그다. 아이고 내게 많이 컸네. 야 이름이 뭐야? 알리전. 알리전이요. 알리전? 네. 알리전? 아이고 알리전도 많이 컸네. 맞아요. 안녕하세요. 맞아요. 3살이에요. 신난다. 네, 맞아요. 애들은 뭐 먹어? 애들은 또국 줄까? 애들이 네, 한 그릇만 주시면 됩니다.
ин оилаи Карецо бароям шахси наздик шуданд ва тӯли 8 сол мешавад ки ман бо ин оила рафтуо дорам. маро ҳамчун фарзандхон қабул карданд ва ман низ онҳоро ҳамчун падар модар ва ба фарзандонам мисли бобою мома ҳастанд ман низ онҳоро чунин қабул кардам. ҳар он мушкилие ки бо ман рух медиҳад аз инҳо мепурсам ва тавсия мегирам. чӣ хеле ки набошад дар хориҷа ҳастем ва инҳо бошад аз мо боз хубтару нақстар медонанд зиндагиро дар Корея. зуд дар алоқа ҳастем. хулас падару модари кореягӣ ҳастанд гӯям хато намекунам. зуд занг зада аз аҳволамон мепурсанд. на танҳо маро инчунин дини маро ҳурмат мекунанд. вақте меҳмонӣ равам барои ман махсусан бо гӯшти гов ё мур хӯрок мекунанд. медонанд ки оилаи мо мусулмон аст. ин як давлат аст доштани чунин дӯст дар хориҷа ки на фақат туро балки дини туро ҳурмат мекунад. имрӯз низ хӯрокҳо бо гӯшти гов тайёр карданд баҳри мо. ҳар вақте кӯдакон биёянд беҳад хурсанд мешаванд, бозӣ мекунанд, суҳбат мекунанд, ҳолашон хуш мешавад. 이렇게도 건강하게 공부 열심히 하고 엄마 말 잘 듣고 알았지? 새벽도 줄까? 새벽도 왜 줄까? 지금 어디 준비고 저 많은 가져와. 많은. чӣ хеле ки қайд кардам дар соли нав калонсолон ба кӯдакон пул медиҳанд ва ин оила бошад барои фарзандони ман низ пули соли навӣ доданд. баъди хеста ба хона баргаштанмон боз як сеткаро пур карда ба ман доданд ки рафта дар хона бо кӯдаконат хӯр. чӣ хеле ки фарзанди худро фикр мекунанд ана ҳамин хел низ моро фикр мекунанд. шукр ки дар гирду атрофам инсонҳои хуб дорам. инсонҳое ки нохубанд зуд аз гирду атрофам тоза мекунам. фарзандони ман низ мисли бобои худ медонанд ин оиларо. якчанд рӯз пеш рафта баҳрашон тӯҳфаи соли навӣ харидам то ки дар соли нав табрикашон кунам. 작아. 낚시로 가자. 애가 작아. 큰데 물고기는 왜 여기 있어? 물고기 사자. 집에 담금주는 몇 개나? 근데 물고기도 코드 큰거 보여한다. 근데 왜? 어디 줘? Hello, nice day, good morning. 좋은 하루가 될 거야. 눈부신 햇살이 너에게 멋진 선물을 줄 거야. 어느새 자란 꽃들이 수줍게 인사를 할 거야. 안녕, 안녕, 좋은 일들이 가득할 거야. 언제나 네 곁에서 느꼈던 행복을 너에게 전할게. 언제나 내 옆에서 웃어줘. 그게 나의 바람이야. 굿나잇 잘 자. 오늘도 너무 수고가 많았어. 구름에 걸친 달빛도 너를 위로해 줄 거야. 힘든 슬픔 모두 다 вақтамонро хеле хуб гузаронидем. акнун роҳ мегирем ба тарафи хона. ба ҳамаатон вақти хушу бубарор таманно дорам. ҳамеша хуш бошен. то барномаи оянда дар паноҳи худо бошен. ёробун то маннаё аньён.